Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barodaron, ina dar machitdim. Bo'ronman omad. Xidi Moskva ina mashina ro'ykadagan omad. Hammash shabchi bo'roy moyimi hammash. Hammash mefro'ri nasib bo'lsa megirib. Yak mashin bo'ri diga. Это что такие? Ваша вот коробка и радиаторы. Ну Вот и там это, трубы. Трубы все наши, да, вот Да. эти, да? Не ваши, вот 4 коробки. Вот эти две, и там еще за ними 2. А это, смотрю, да, это другой вещь. Это кондиционер, да, получается? Это в другое место. И наоборот, почти меня газель прай. Одним взёт чаймой нас, иншаллах. Наоборот, кори мачид нас, иншаллах, шпаклёвка, саркане май було. Шпаклёвка зада омаде ист. Ина. Да, до боше. Шкурка задем. Грубо за кадем, а было клисетка, шпаклёвка задеси. Хак бачо до окна. Нас кто тенжера апта. Агада, иншаллах, корбур буд мешава. Ина Абрам Леонор хидмон када зада истем, ман феноплекс қати. Хидмон зада истем насиб боша, иншаллах. Ишам базеб мешава. Ага насиб шпаклёвка ша. Стенар по фикрим буд мекунем пага. Ирдакоша, аркоша ма задем. Рақам устод окна ки бародар беҳад устои зураи. Майда мешапа кора зур мекунам. Турбо рехав, а? Турбо рехав. Гап неси, хидмат ро шава. Кори зур шуд, ҳамин чизор овард. И ҳамаш бардо ба дастгири шумо, ин чиз ҳамаш ба дастгири шумо. Ҳамин турбара 1 метрш, 1 метр ҳамин турба, ин ҳамин турба 1 метрш. Ҳам марда ки оптум мегирифтаги 1 метр шамо 146 сум додес ҳамира. И хел бузург да 200 сум, 200 чанд сум қимат ҳамин турба 1 метрш. Дар ҳаққи ҳам мардаго обязательно дуо кунед ки ям хели қариб 160 сум додай, 160 сум додай. Пешо як ина ҳамин турба чанд бухтараф? Ин ҳамин боро, ин ҳамиш ҳози омад. Ин ҳамин хаббат. Ин ҳамин се турба, ин ҳамин коробко. Ҳамаш ҳози омад. Ана ин ҳамин батарео ина. Ин сетко барои тёпле полумо. Нами ҳамаш ҳози омадан бардор. Ин бор худаш 260,000 рубл шида. Анан бора рӯйкадаги одама дар ҳаққиш дуо мекунед ки бора доставкаш бепул шидаги. Ай хидди Москва доставкаи бор бепул шидаги. Ай ама мардак як занг занг, як занг задем 2 мошини рӯйкадина. Якча қабул кардем. Якча насиб боша дафи дига ойнора меора насиб иншаллах. Дар ҳаққи ҳам мардак ина давом мекунед ки худомат розӣ шава, худованди азза ва ҷал барори кор шудия. Ин ҳамин чизои ай Москва қадҷа рӯй кардан кори осон нест. Ин материалу ҳамаш материалу ҳамаш барои мачита. Ин барои сетка, барои 1 метр, 2 метр тӯпли пол мешава. Ин клей, семент ҳамаш барои фасад мерава. ҳамаш хайр айн мева. Ин дар ҳаққи ҳам хайркум дуо кунед. И ҳамаш ба дастгири шумо. Дастгирӣ кине ҳам каналро лайка бизане. Гум лайка бизане ки ҳам мардакор ҳам каналош распространен шава. Ки ҳам мардакор ҳам ёрдами сахт мукада истай. Хидмат ро шава ҳами соҳиби канало ки ҳамаш ба дастгири шумо бардорам. Ёрдам кунед. Ҳами бо мегум ҳам нағзи када наметавонед, гандаги ҳам накунед бародаро. Ҳами қиёмат да пеша. И аҷра да мобайни партофтаи ки ки бисёр мегира. И аҷра ки бисёр гуфтам русо зарабатот мекунад. Ҳаракат кунед ҳами аҷра бисёртар зарабатот кунед ба рӯзи қиёматмона. Маштимон ина и хоначара нигаҳ кунед, обод шид намҷам. Ина
бачаҳо обед мекунанд, мешинанд, мехӯранд ҳамиҷада. Ина ҷои обедкунакомон, ҷои намозмон, ҷа намоз мехонем рабочиё. Ина гуфтагӣ хишру тоза. Дадо боше бардор, дадо боше.